салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Оғоз мекунем. аз рӯзҳои кӯҳан ёдоварӣ мекунем. Филип Фоден, футболбози ҷавони дастаи Манчестер Сити, замони кӯдакӣ як бозигари ҳамон вақт хеле маъшҳурро танқид карда буд. он вақт касе ба ин кӯдак бовар намекард, вале бо гузораи чанд вақту сол ӯ ҳақ баромад. гап сари футболбози қаблии дастаи Манчестер Сити Марио Балотелли меравад, ки замоне дар арсаи футбол бонгу номи баланде дошт, вале хислати хеле бадаш карьераи футболии ӯро коста гардонид. дирӯз дар шабакаҳои маҷозӣ наворе пайдо шуд, ки Фодени хурдакак дар мусоҳиба ба журналист андешаи худро дар бораи ҳамон вақт ситораи дастаи шаҳриҳо баён мекунад. аз ӯ журналист дар мавриди фаъолияти Балотелли пурсон мешавад ва Фоден ҳам дар ҷавоб мегӯяд, ки Балотелли футболбози олӣ аст, вале берун аз майдон ӯ худро хеле бад муаррифӣ мекунад. он замон гумонам гапи писарак на футболбози итолиёвию на ҳеҷ мухлисеро бовар кунонида наметавонист, вале бо гузашти вақт Фоден ҳақ баромад. баъди Сити дигар ин футболбоз чӣ дар бошгоҳдорӣ ва чӣ дар омори футболӣ фақат таназзул мекарду халос. ҳозир дар дастаи Адана Демирспори Туркия фаъолият мебарад. шумо пеш аз ин барнома чунин дастаро шунида будед? чанде пеш вақти голистиқболгирӣ аз хурсандӣ бо пой ба сари як ҳамдастаи худ сахт зарба зада буд, ки дар шабакаҳои маҷозӣ хеле муҳокима мегардид. хулас аз Супер Марио дигар чизе боқӣ намонд. Муҳаммад Салоҳ, ситораи футболи дастаи Ливерпул ва мунтахаби Миср, ниҳоятан як мусоҳибаи калонеро дар мавриди фаъолияташ ва нақшаҳои ояндааш ба пойгоҳи хабарии маъшҳури GQ анҷом дод. он ҷо аслан журналист дар ду масъала суҳбати ҷиддӣ кард. якаш рафтан аз Ливерпул, дигараш тӯби тиллоӣ. шумо ба ду чизе ки аз Салоҳ пурсидан интизор ҳастед, ки замоне иҷро мешавад. масалан рафтан аз Ливерпулу соҳиб шудан ба тӯби тиллоӣ. худи Салоҳ дар ин маврид гуфтааст, ки рафтан аз Ливерпул дар дасти ман нест. бошгоҳ медонад, ки дар ин масъала ман чӣ мехоҳам. ман воқеан хостори онам, ки дар ин даста боқӣ бимонам, вале инро бошгоҳ медонад, ҷое ки мухлисон туро дӯст медоранд ва ту онҳоро эҳтиром мекунӣ. дастаи ту беҳтарин даста аст. ин ҷо имкон аст, ки ба дилхоҳ ҷоиза даст ёбӣ, магар мешавад ин дастаро тарк намоӣ, вале ин қоида аст, ки вақте бошгоҳ туро ба фурӯш мегузорад, дигар ҳеҷ коре аз дастат бар намеояд, гуфтааст Муҳаммад Салоҳ. дар мавриди масъалаи дуюм бошад, Салоҳ андаке хоксоронатар суҳбат кард. он хеле ки гӯё ба ӯ тӯби тиллоӣ лозим нест ва танҳо барои мухлисон футбол мекунад, вале дар ҷароини суҳбат иқрор ҳам шуд, ки барои ҷоизаи тӯби тиллоӣ талош меварзад. ӯ гуфтааст, ки ҷоизаи тӯби тиллоӣ он қадар барояш ташвишовар нест. ҳаёти ман бе он ҳам хеле зебо ҷараён мегирад. ман баъзан фикр мекунам, ки ҷоизаи мазкур як навъи сиёсат аст. вале агар шумо ба ман суол деҳед, ки ҷоизаи мазкурро мехоҳӣ, ман дар ҷавоб ҳатман бале мегӯям. манам мисли дигар футболбозон мехоҳам бозигари рақами 1 бошам, вале ман аз ин ҷоиза дида мақсадҳои дигарро боло гузоштаам, ғолиб омадан дар чемпионати ҷаҳон ва пирӯзӣ дар ҷоми Африқо, гуфтааст Муҳаммад Салоҳ. ин бача медонад, ки тӯби тиллоӣ соҳиб дорад, барои ҳамин мисли Левандовски садо баланд намекунад. пиртарин футболбози ҷаҳон ба дастае гузариш кард, ки он ҷо бародараш сармураббӣ аст. Кадзуёси Миураро шумо хуб мешиносед. ӯ даврони ҷавонӣ дар ҳайати мунтахаби мамлакати Ҷопон бозӣ кардааст ва ҳоло ки дар арафаи 54-солагӣ қарор дорад, ҳеҷ не карьераи футболии худро хотима бахшад. ё ин футболбоз воқеан футболро дӯст медорад, ё воқеан футболро аз ҷавонон хуб метавонад, ё ба хотири маош бозӣ мекунад, ё ба қавле девона аст. 54-солаҳо аллакай пириро ба кала гирифтанд ва ҳатто Жозе Мауриньоро дар ин сину сол аз маснади сармураббигӣ аз чанд дастаҳо ронданд. хулас ин бозингар ба қавле як умр дар дастаи Йогокама бозӣ мекард ва дар сини 54-солагӣ бори дигар футболбози пиртарини ҷаҳон бо ин даста тамдиди шартнома кард, вале Йогокама ба хулосае омад, ки футболбозро тариқи иҷора ба як дастаи дивизиони 4-дараҷаи чемпионати Ҷопон, тими Судзука Point Гетрес фиристонад. ин футболбоз ҳамакнун шарафи дастаи мазкурро ҳимоя мекунад ва ягона чизи умедбахше, ки футболбоз метавонад
то охири умр дар ин даста бозӣ намояд. Ин сармураббии даста Ясутоси Миура мебошад ки бародари Кадзиёси Миура ба ҳисоб меравад. ҳоло ин футболбоз таҳти пираҳани дастаи наваш ба майдон набаромадааст, вале мавсими гузашта дар дастаи Йогокама ҳамагӣ 4 маротиба ба майдон баромада буд. Ба ин футболбоз ман шиёри то футболро ёд нагирӣ, аз майдон набароро нисбат додам. вақте дар мавриди харидорӣ кардани як футболбози машҳур дар даста гап меравад, ҳеҷ бовар надорам ки он футболбозе ки фалонӣ барои мавқеи ӯро гирифтан меояд хурсанд бошад. масалан Мбапперо ба Реал биёранд, гумонатон Винисиус Жуниор хурсанд мешавад? ҳаргиз не. вале ба ҳар ҳол аз Винисиус нею аз Тони Крос дар мавриди овардани Мбаппе пурсон шуданд. ӯ гуфтааст ки ҳоли ҳозир Мбаппе ва Ҳоланд сертаваҷҷӯҳтарин футболбозони ҷавон дар бозоранд. Реал Мадрид ҳамеша барои беҳтаринҳо мубориза мебарад ва ин футболбозон ба ин мисол шуда метавонанд. аммо ман гуфта наметавонам ки оянда чӣ мешавад. оё онҳо ба ин даста меоянд ва ё не? вале билохир ман президенти бошгоҳ нестам, гуфтааст Тони Крос. аз рӯи мусоҳибаи раҳбари чемпионати Испания Хавиер Тебас бояд Ҳоланд ба Барселона гузарад ва Мбаппе ба Реал то мақоми пештараи Ла Лигаро ки иштироки Роналдову Месси шаҳомати махсус мебахшид барқарор намояд. вале ин раис намедонад ки Мбаппе Роналдову Ҳоланд Месси шуда наметавонанд. магар мешавад ки пашаро фил бигӯем. ҳамлагари 27-солаи эронии тими Зенити Санкт Петербург Сардор Озмун таваҷҷӯҳи яке аз бузургтарин бошгоҳҳои футболи ҷаҳон Ювентуси Италияро ба худ ҷалб кардааст. дар ин бора журналист Ҷанлука Ди Марсио хабар наша намуд. чанд рӯз пеш аз ин ҳамлагари итолиёвии Ювентус Федерико Кьеза осеби ҷиддӣ бардошт. бинобар ин туриниҳо фавран дар ҷустуҷӯи номзади нав дар хатти ҳамлаи худ ҳастанд. тибқи хабарҳо Сардор Озмун варианти афзалиятнок дониста мешавад. омилҳои дигари муҳим барои ҷалби ӯ ин аст ки бозии Озмун ба сармураббӣ Массимилиано Алегри писанд аст ва боз интиқоли ӯ дар моҳи январ чандон гарон нахоҳад буд. дар мавсими ҷории футболбози эронӣ дар 21 бозӣ дар тамоми мусобиқа 10 гол зада 4 ассист анҷом додааст. сомонаи трансфермаркт арзиши бозории ин футболбозро 25 миллион евро арзёбӣ кардааст. дар ҳамин ҳол бошгоҳ аз Санкт Петербург аз ҷониби бионконерҳоро баҳри амаликунии гузариши Озмун 20 миллион евро хостор шудааст ва дар ин бора журналисти Тутоҷуве Мирко Ди Натале дар сафҳаи твиттераш хабар дод. пештар бошад васоити ахбори омма бар он буд ки Лиони фаронсавӣ аз барои Озмун 3 миллион евро пешниҳод намуда Ньюкасл Юнайтеди британӣ ваъдаи 6 миллион кардааст. бо вуҷуди ин Сардор гӯё ки шартномаи инфиродӣ бо Лион дуруст кардаву пешниҳоди сатҳи бошгоҳиро интизор аст. ба ҳамин тамом то дидор хайр.